салом, имрӯз ҷумъа 3 октябри 2020 сол аст ва барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро бо муҳимтарин таҳвилоти Тоҷикистон ва ҷаҳон мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. хабарҳои ин соатаро аз Тоҷикистон шурӯъ мекунем. Дар Тоҷикистон имрӯз ҷумъа 3 октябр маросими савгандёдкунии президенти ҷумҳурӣ баргузор гардид. маросими савгандёдкунӣ соати 9:45 ба вақти маҳаллӣ оғоз ёфт ва пас аз чанд дақиқа сарвари давлат эмомалӣ раҳмон ба толор дар коҳи Сомон ворид шуд. дар оғози маросим сарбозони гвардияи миллӣ рамзҳои давлатии Тоҷикистон нишон ва парчамро ба толори маросими ифтитоҳ зери марши тантанавӣ ворид намуданд. Сипас Конститутсияи Тоҷикистон қонуни асосии давлат низ ба толор ворид карда шуд. Азбаски авзои ҷаҳониро бемории ҳамагири COVID-19 фаро гирифтааст, ҳама меҳмонон ва иштирокчиён дар толор бо ниқобҳои муҳофизатӣ нишаста буданд. раиси комиссиони марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон Бахтиёрхо Доирзода ва раиси суди конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ба эмомалӣ раҳмон дар бинои қасри миллат ситораи дараҷаи 1 ордени президент ва шаҳодатномаи президентро супориданд. Пас аз он эмомалӣ раҳмон ба қасри коҳи Сомон рафт. корбони мошинҳои президент тавассути хиёбони марказии Душанбе ба сӯи қаср равона шуданд, ки дар он ҷо президенти ҷумҳурӣ ба ҳайси эмомалӣ раҳмон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон савгандёд карданд. мутарассон мекунем, ки интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон рӯзи 11 октябр баргузор шуд. дар шашумин интихоботи президентии Тоҷикистон 5 номзад ширкат карда буданд. طبق натиҷаҳои овоздиҳие ки комиссиони марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон эълон карда буд, эмомалӣ раҳмон бо бартарии назаррас пирӯз шуд ва طبق конститутсияи ҷумҳурӣ як давраи раисати сарвари давлат 7 солро дар бар мегирад. мегузарем ба мавзӯи дигар ва хабарҳои ин соатаро мустақиман идома медиҳем. имрӯз 3 октябр аз шаҳрҳои гуногуни Русия ба Тоҷикистон 6 парвози чартерӣ анҷом дода мешавад. طبق ҷадвали парвозҳои чартерӣ ки вазорати корҳои хориҷии кишвар тасдиқ кардааст, 3 парвоз аз шаҳри Москав ва 1 парвози дигар аз шаҳрҳои Санкт-Петербург, Екатеринбург ва Уфа анҷом дода хоҳанд шуд. طبق ин ҷадвал 31 октябр инчунин 3 парвоз аз Москва ва 1 парвози чартерӣ дигар аз Красноярск ва Душанбе сурат мегирад. ҳама парвозҳои содироти бо ҷониби Тоҷикистон ва Русия то 31 октябри соли равон мувофиқа шуданд ва ҳоло маълум нест, ки ҳаракати мунтазами ҳавоии миёни Тоҷикистон ва Русия аз кай сар карда мешавад. сафорати Тоҷикистон дар Русия эълон дошта буд, ки Тоҷикистон омадааст дар моҳи июл парвозҳои мунтазам ба Федератсияи Русияро аз сар гирад ва дар ин маврид ба мақомоти салоҳиятдорои Русия муроҷиати расмӣ низ фиристодаанд. аз замони оғози пандемияи коронавирус миёни Тоҷикистон ва Русия парвозҳои чартерӣ амал мекунанд, ки ин тадбирро мақомот барои баргардонидани нафарони хоҳишмандро медиҳанд. طبق اطلاع مقامات تاجیکستان از ماه اپریل تا اکتبر حدود 70,000 شهروند تاجیکستان توسط خط سیرهای چارتری به کشور برگردانیده شدند. پروازهای منتظم بین تاجیکستان و روسیه از 20 مارس به علت پاندمی کرونا موقتا قطع گردیده است. муҳимтарин таҳвилоти Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. صبح имрӯз дар биржаи савдои Москав доллар ва евро ба табри назаррас тақвият ёфтанд. рубли русӣ дар пасманзари идомаи коҳиши нархи нафт ва дар шароити ноустувории афзоиш дар тамоми бозорҳои ҷаҳонӣ бинобар интихоботи президентӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муқобили сабаби асъорҳои хориҷӣ фаъолона коҳиш меёбад. нархномаҳои аввалия бо доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҳудуди 79,8 рубл ва 79,21 рубл барои $1 гузошта шуд, аммо дар охирин дақиқаи якуми савдо қурби 79,21 рубл боз 33,75 копейки дигар барои $1 зам гардид. евро якбора ба 92,48 рубл нархгузорӣ шуд, ки ин якбора ба 48,25 копейк боло рафт.
ҳамзамон доллар нисбат ба қурби расмии амалкунандаи Русия 34.26 копейки евро бошад, 11.86 копейк аз қурби расмии Русия болотар баромадад. Ба гуфтаи коршиносони молӣ, дар оғози савдо рубл дар муқобили доллар ва евро фавлона коҳиш ёфт. Ин дар ҳоле аст ки коҳиши нархи нафт ва дар натиҷаи ноустувории умумии бозор ва сабаби интихоботи президентии ҳафтаи оянда дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва тарс аз эпидемияи COVID-19 бо шиддат боло меравад. Як рӯз пеш 29 сентябр нафт ба сатҳи пасттарин дар 5 моҳи охир коҳиш ёфт. Фишор ба бозор бо афзоиши истеҳсолот дар Лубнон ки бо мавҷи дуввуми коронавирус дар Аврупо ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рустомад ба амал омада. эҳтимолан моҳи октябр аз моҳи майи соли равон бадтарин бо моҳи бозори савдои нафтӣ хоҳад буд. сармоягузорон мунтазири натиҷаҳои интихоботи президентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ки ҳафтаи оянда баргузор мешавад ва инчунин тадбирҳои нави дастгирии иқтисодии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Аврупоро ҳастанд. рӯзи панҷшанбе 29 октябр Бонки Марказии Аврупо имкони болоравии қурби евроро дар қиболи дигар асъорҳои хориҷӣ барои як ҳафтаи равон пешгоҳӣ кард. дар Ӯзбекистон нишасти сарони ситодҳои Қувваҳои Мусаллаҳи кишварҳои иттиҳодияи давлатҳои мустақил оғоз ёфт. Хабар медиҳад РИА Новости. ҷаласаро генерали артиш Валерий Герасимов, сардори ситоди куллии нироҳҳои мусаллаҳи Русия раҳбарӣ мекунад. Ба нақша гирифта шудааст ки ҳайатҳои низомии Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Қозоқистон, Қирғизистон, Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, инчунин ҳайатҳои Кумитаи иҷроияи иттиҳодияи давлатҳои мустақил ва котиботи созмони Милали Муттаҳид ҷалб карда шавад. дар ифтитоҳи чорабинӣ котиби иҷроияи созмони иттиҳодияи давлатҳои мустақил Сергей Лебедев қайд кардааст ки ҳамкориҳои давлатҳо дар доираи иттиҳодияи давлатҳои мустақил ва таъмини амнияти ҳар як кишвари иттиҳод имкон медиҳад. дар аз он раиси кумитаи иҷроия ба фаъолияти сардорони ситодҳои Қувваҳои Мусаллаҳи кишварҳои иттиҳодияи давлатҳои мустақил баҳои баланд додааст. розномаи ҷаласа муҳокимаи масъалаҳои ҳамкориҳои ҳарбӣ, инчунин масъалаҳои таъмини амнияти кишварҳои иттиҳодияи давлатҳои мустақилро дар бар мегирад. таҳвилоти Тоҷикистон ба ҷаҳонро мустақиман мешунавед. дар Русия бори аввал пас аз оғози пандемия дар як рӯз беш аз 18,000 ҳолати нави сирояти коронавирус ошкор карда шуд. дар ин бора дар канали телеграми ситоди фаврии назорат ва мубориза бо паҳншавии сирояти коронавирус дар Русия хабар дода шуд. аксарияти сироятёфтагон дар Москва мебошанд ки дар як рӯз шумораашон ба 5268 нафар, дар Санкт-Петербург ба 801 ва дар вилояти Москва ба 524 нафар бемор расидааст. аз ҳама ҳолати ками сирояти коронавирус дар як шабонарӯзи охир дар округи автономии Ненецк 6 нафар ва дар Чеченистон 12 нафар ба қайд гирифта шудааст. дар тамоми минтақаҳои дигари Русия сироятёфтагони як шабонарӯзи охир ба сатҳи баланд ба қайд гирифтаанд. инчунин дар як рӯз 14519 нафар дар тамоми Русия табобат гирифта ва шифо ёфтаанд, аммо дар ҳамин як шабонарӯз дар сартосари Русия 355 бемори гирифтор ба коронавирус фавт карданд. дар маҷмӯъ аз оғози пандемияи COVID-19 дар 85 минтақаи Русия 1,599,976 нафар бемор шудаанд. аз ин 1,200,506 нафар шифо ёфтанд. қаблан иммунолог мутахассиси сироятҳои махсуси хатарнок Владислав Жемчугов шикасти коронавирусро пандемия номид ва гуфтаи ӯ афзоиши гирифторӣ дар ҳолате ки қаблан иммунии аҳолӣ ба 60% афзоиш меёбад суст мешавад. пас аз 70-80% паҳншавии сироят қатъ мегардад. ҳамонторе ки Владислав Жемчугов қайд кардааст, барои шикасти коронавирус чораҳои андешидашуда каманд. хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман дар барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед.